خورشید یکی از آوازخوان‌های مشهور توجیک بوده. 19 دکبر سال 1990 در شهر کولوب چشم به عالم هستی گشوده است. فریدون در ایام کودکی فروخ نام داشت. او از خردی به موسیقی میل داشت و اینچنین نواختن فورتپیانو و گیتار را از خود کرده بود. فریدун баъди хатми мактаби миёна ба факултаи иқтисодии донишгоҳи давлатии тоҷикистон дохил шуд. баъди хатми донишгоҳ ба хондани суруд машғул шуд. соли 2013 Фаридуни Хуршед суруди Эммануеларо баровард. баробари ин сурудро бароварданаш ҳаёташ ба куллӣ тағйир ёфт. ӯ дар муддати як моҳ дар ватани худ ва инчунин дар Русия маъруфият пайдо намуд. соли 2014 Фаридун дар маросими ҷоизасупории Big Apple Music Awards ки дар шаҳри Нью-Йорки Амрико баргузор гардид иштирок кард. дар он ҷо ӯ номинатсияи кашфи солро ба даст овард. пас аз як сол Фаридуни Хуршед дубора ба маросими ҷоизасупории амрикоӣ ки бори аввал дар Аврупо дар шаҳри Гамбург баргузор гардида буд иштирок кард. соли 2015 Фаридун аз ҷониби эҷодкорони озмун ҷоизаи беҳтарини солро ба даст овард. соли 2010 Фаридуни Хуршед ҳамчун гумонбар барои содир кардани амалҳои қаллобӣ ва рабудани мошин ба ҷавобгарӣ кашида шуд. худи ҳамон сол яъне соли 2010 Фаридуни Хуршед барои иштирок дар занузании гурӯҳӣ ки боиси марги як нафар шуд маҳкум карда шуд ва ӯро ба муддати як сол аз озодӣ маҳрум карданд. айни ҳол Фаридуни Хуршед дар издивоҷи дуюм аст. ҳамсараш Фарзонаи Хуршед хоҳар яке аз сарояндаҳои машҳури тоҷик Шабнами Сурайё мебошад. тобистони соли 2015 Фаридун ва Фарзона соҳиби як духтарак бо номи Закия мешаванд ва пас аз чанд муддате дар ин оилаи хушбахт боз як писарчае бо номи Муҳаммад ба дунё меояд. афсӯс ки ин оиладорӣ дери давом намекунад ва онҳо аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. соли 2019 Фаридун боз бо як духтари дигаре оила барпо мекунад. моҳи тобистони соли 2020 дар ин оила як писарчае ба дунё меояд. пеш аз ин оиладориаш ӯ боз 2 маротиба оиладор шуда буд.